Раҳим Продакшн. Ҳа, мардак ҷоне, ина мешне ку? Ман шитам дар хона ки мошин нестай гуфта. Хайрат ами мошина гирифтам та. Гап нест, зана, гап нест. Гӯш кун, зана. Ҳа, мардак. Ман аз ту 100% розием, занаҷон. Камбуди не, зиндагим нағз фоиз, 100%. Ана ҳама тарафа хуб, эҳтиромот хуб. Худо ай бад накуна. Ҳами хай ҷои ҳақиқата. Ана камтарак чӣ намераса. Меҳрам наз, муҳаббатам наз, камтарак чӣ меган? Ихали мардак, хулосаи гапа бугу. Хулосааш ки мара мефорад ту занак бошӣ. Ҳами мақсад шакли намуду ранги занак боша ки ман тура бинам, хеле авҷ да будум да. Ина баҳорам шине ман тура бовар ки занаҷон мебинам, хиёли худ ман ранги дабар ранги ҷуръат ҳис мекунам да. Хеле симои тоҷикона, либосакҳои тоҷикӣ, ҳабрак тоза, ҳама хушрак куклача бар бишави барои ман. Ҳами дар розӣ? Ҳо, мардак, розӣ мо, баъд охи салоно ҳама маҳкамай ку. Ту розӣ бошӣ шид. Салон проблема нест. Ҳоли инами Инстаграмда доставчик то дри хонат хичон меоянд, ҳама 100% занаҷон. Бовар ки ана мехе меоям хушрӯед мекунанд ки даже рута пуста даже алиш мекунанд мераванд. Заказ кардагимша инами ягон ним соат намиҷада мешавад. О, тезтарак бирем ки иё вақт надоштиам, мара гуфт тез биё. Тамом, тамом. О, баъд даи карантин меоям, мардак. Ба ё хичон доставчикон то даин дари хонара меоянд. Ҳақшона мегиранд мераванд. Биё у хона вай кунем, у хона биза, биё, биё. Мардак, либосо алиш мекунем, ака. Ҳамаша алиш мекунем. Ин либосаро би тит пит. Урӯз омадам дар кӯча мегӯянд ки зани қошаб на харгазда, сагазда тит пит ка либосо. Ай куҷо меда ин модара намефаҳмам. Модар охи, мардак ҷон? Ин қишлоқ да модара намефаҳмам. Ин ми попшаро худат хӯрдим охи. Хай чикор кунем? Ту мера рафти қапиди полинга зади дар замин ки мера мехарам. Хай охи, мардак, ҳамхелӣ гирифтим. Ҳамлате ман ами биё бирем. Эй, мардак ҷоне, хайрат ами сол Москва нарафти, а мардак. Агар дар карантин мемонди, мара ки ҷо хони клиентон мара ки мебурд? Инами, инами хонаҳаё, инами хонаҳаё. Оста хушрӯ биё ки мошина якум бор ис омадест. Майли, майли. Биё, биё. Акаҷон биза. Ҳамиҷа? Салом алейкум. Ҳо, ҳамиҷа, ҳамиҷа. Мара махшонде. Созе акаҷон, нағзе. Майли, инҷа ака парковкаш ака. Ҳамиҷа ман кунам? Ҳо, ин инҷа да ман кишам. Ҳа, ман кишам. Ҳозир, ҳозир як дақиқа, ҳозир як дақиқа мебахшӣ, ҳозир, ҳозир, ҳозир ман лестница биёрам, ҳоли. Ах, хонуми зебоя, хуш омадена, хуш омадена. Фото нагира янгаҷон. Ҳала, пештар бимонам. Марҳамат кунед, марҳамат кунед. Худумотон дида тоҷи сар. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум янгаҷон. Янгаҷон, мебахшед, сарусма шидам, ҳарчи вай. Марҳамат, апаҷон, марҳамат бигзаре. Чи, апаҷон? Бовар ки ай ҳамун нар, як занг гирифтум, бовар ки ранги нар, ай бовар ки ҷонма ба даст биги, ҷонма ба даст биги, як одам сурат чӣ бикун, майли? Майли, майли. Шуруъ не, аки занаки хуб ай нағза, ягон камбудӣ надораю, ҳамин камтарак як сурати. Майли. Ихе бегоҳо вай кунам, охином чӣ меган? Тайёр кунам, ҳа. Ранги худат хушрӯак шава. Вай, апаҷон, биё, биё, бирем, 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 хона бигзар, хона бигзар, хон. Ай, апаҷон, ин калмош пулша бутун бирава. Ин чӣ тариқа ба ин шавҳари ман? Шавҳари шумо? Ин қахшурай мегӯ, ҳаминам худи хушрӯ кардагӣ. Зантонам халик намешавад? Не, не, ҳазор ава. Хушрӯи не, ай ин сол не дига як. Хушрӯи мегӯ, язаҷон мошина парковка ки биё бидро. Майли, шумо бидорем, нагӯ. Биё, Мошина ҳамҷо дамон биё. Майли, мегӯм шу то хушрӯ да. Хушрӯ да, биё марҳамат апаҷон. Бигзаре. Ҳозир фарёд мекунем ша. Биё марҳамат кунем дорем. Ҳозир ина фарёд мекунем. Тоза хушрӯ шидана. Мегӯм хушрӯ да. Биё зана. Э, шишти. Ассалому алайкум. Маълимаҷон. Ана махта як ҳафта пешакӣ заказ кардагим. Ина ирӯз ман я рӯзикша призм файротон кардам. Ана Янга ҳамияй, а? Ҳо, янгат ана мияй. Хай, ман гуфтам ку чӣ ҳама гапое тида гуфтагим, чӣ хеле духтара нағза, ягон камбудӣ нест. Ҳами мимикаша, ҳами лицоша дига каранда кора. Ҳо, ҳамин як хушрӯ ман ҳаминҷа шита тамошо мекунам. Ӯ ҳунаре ки и дасти худат ҳунар дора, шавҳар та дидам қоил. Ӯ ҳунаре ки худат карда бошӣ, ира ҳатман метонӣ. Ба ҷону дил ака хоҳарҷон ҳамира бикун, ман ждат мекунам ҳаминҷа. غمی دلم آخر با کی گویم به تو ماهی روان عشقم زکی جویم تنها ترین مجنون گشتم زی دردی تو معلمه جان این چی میشه باشه خیلی شده نصیب باشه نه من میخوام که خیلی پرش پول نیست همین پرش من چی ببینم ما همین پیش مکیاژ سر کردن اسکیز اون چی داریم ها پیش مکیاژ سر کردن ما اول میبینیم که همون چی خیلی میشه باشه و میکشیم هر اسکیزش میکشی کو همین خیلی خوشبو میشه با با علم و تکنیک ترقی افتادن ужасно одаме ки эй вай одами вай хушрӯ мекунад одами чиро марда не хушрӯ мақсад бо хушрӯтар мекардем одама охир мешавам бе ту дилгир ғаму оҳам бидодӣ ҳама налам зи тақдир рафтаи зи пешам охир мешавам бе ту дилгир ғаму оҳам бидодӣ ҳама налам зи тақдир تو غمی دلم آخر با کی گویم به تو ماهی روان عشقم زکی جویم تنها ترین مجنون گشتم زی دردی تو نیستی کجا روم ای ماهی دل جویم چی خیلی جمعه چی خیلی در احساسی کنیستم من گفتم که رنگ همون صورت میای آخه شروع شده یا؟ چرا نه؟ چی خیلی شده باشه خیلی چشمات تا پوش سورپریز چی خیلی شده باشه اصلا که من نگاه کنم طاقتم نمو طاقتم طاق شده وای داده وای داده یا بران چی میدیده باشو انا که نگاه کنه نه مرده انا دیگه گاه به خاطر انا خوشروگی به خاطر این روزی خرسندی ما که ما تنها در این چهره زیبا میبینم من برای تو یک سورپریز تهیه کردم چیکار تو من در سورپریز شدی من در تو یک سورپریز تهیه کردم یک توفات گرفتم معقول میشوه انا جان توفه ما معقول شد دیوونه در روی میکنی چی با؟ این سورپریز نه اینا سورپریز انا چقدر زنک جان چی؟ آه یا پیش بیو یا پیش بی چه شروع 1000 2000 نه 3000ش خریدم نه اینجا بیا اینجا بیا زنک جان نرمالی نه معقوله با فکرم همین سورپریزت از سرت مانه ای با چو کرد؟ من خدمت همین آرایش دادم رفته سالونچی پیدا کردی سورپریزت همیه زنک جان طاقت نه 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 خود تو اوش از نکن دیگه زنک جان شما میدونین که کاوالری ما کیه؟ خدا فرقش نیست. سه رفتی. آلی بستن شما؟ شما میدونین کاوالری ما کیه؟ کیه کاوالری؟ خواب کنه خواب کنه یک سه بیو. قبضه. قربان قنگل قنگل Rahim Production.